салом дӯстон, акнун вақти он расидааст ки беҳтарин хабарҳои варзиширо аз тоҷикистон ва хориҷи кишвар манзури шумо бигардонем. варзишгари маъруф ва шинохтаи кишвар Нурулло Алиев баъд аз иштирок дар аввалин набарди худ дар ташкилоти UFC ба шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон баргашт. Нуруллоро шумораи зиёди ҳаводорони варзиши кишвар дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе самимона истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки охири ҳафтаи гузашта Нурулло Алиев дар нахустин хувозмоии худ дар UFC бар Рафаэл Алвеси бразилӣ пирӯз шуд. размгари тоҷик дар 9 хувозмоӣ тибқи қоидаҳои муҳорибаҳои омехта 9 пирӯзӣ ба даст овардааст. ҳамчунин Нурулло нахустин варзишгар аз риштаи муҳорибаҳои омехта дар таърихи Тоҷикистон аст ки бо ташкилоти бонуфузи UFC шартнома баста муҳориба анҷом дод. вез ҷаҳон орзуӣ мекунанд ки дар ташкилоти UFC баромад кунанд ва халқи мо, ҷумҳурии мо бисёр интизор буд ки якумин мебура баромад мекунад, парчами аз замин бардора. худованд ҳамин чиза ба мо насиб кард. баромадем дар улави уқёнус парчами аза бардоштем. чанд моментҳое буд ки қариб аз ҳуш беҳуш мешудем, ки здаватса накардем. вақте ки ба ман ин соперникро доданд, вақте ки дар шабакаҳои интернетӣ ин соперник биромад кардем, ягон кас боварӣ надошт ки ман ин ҳарифро мебурам. дар Тоҷикистон ҳам мегуфтанд ки сахттарин ҳарифи Нурулло аст. дар UFC дар топ 15 буд ин ҳарифи ман. як санҷиш аз тарафи UFC буд. вақте ки ман Дана Вайт контейнерро бурдам, ман ба президенти UFC гуфтам ки ман тайёрам кати 10, 15, 10 топ 10, топ 15 ҷанг кардан ва мо фикр кардем ки маро санҷидан ба гапом ҳарифи сахт буд. UFC ба ман гуфт ки моҳи июн ё июл баромад мекунам дар Амрико, баъд моҳи октябр дар Абу-Даби. баъд аз Нурулло дуюмин шуда дар муҳорибаи омехтаи UFC, варзишгари дигари тоҷик Лоиқ Раҷабов низ муҳорибаи худро бо муваффақият анҷом дода ба ғалаба даст ёфт. Лоиқ Раҷабов дар мубориза бар муқобили намояндаи аргентинӣ дар 3 раунд қувозмоӣ кард ва аз рӯи хулосаи доварон даст боло шуд. Неделю до боя принял бой и вышел, сделал все как надо, без проблем, без ничего. А думаю, в следующий раз уже у меня будет полный такой лагерь, и я думаю, будет оппонент уже заранее, где-то месяц, 2-3, я буду готовиться, и я буду сломать. Я знаю, на что я способен, и я готов врываться в этот октагон. Мне уже нравится этот октагон, эта атмосфера. Я не знаю, я хочу драться. Сколько здесь у нас были нокдаунов, я 3-4 раза его отправил на нокдаун. Он меня 2 раза в нокдаун. Знаешь, я вот такие бои очень хочу, и я хочу, чтобы выиграть тоже вот таким образом. дар пайи баромади Нурулло Алиев ва Лоиқ Раҷабов Муин Ғафуров размгари дигари маъруфи тоҷик ба Дана Вайт муроҷиат кардааст ки барои он низ муҳориба ташкил кунад. дар ин муроҷиат ҳанӯз роҳбари UFC хомӯш аст. ҳамин гуна суол ба мухлисони муҳорибаҳои омехта пешниҳод мекунем. ба назари шумо баъд аз Нурулло ва Лоиқ кӣ метавонад варзишгари UFC бишавад? Муин Ғафуров, Самандар Муродов ё шумо пешниҳоди дигар доред? назари худро дар поёни ин видео ҳатман дарҷ намоед. аз 3 то 5 март дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи байналмилалии Гранд-слам оид ба ҷудо баргузор гардид. дар ин мусобиқа варзишгари тоҷик Эмомалӣ Нуралӣ дар рақобатҳои вазни 66 килограмм нишони тилло ба даст овард. ёдовар мешавем ки Эмомалӣ Нуралӣ соли гузашта миёни ҷавонон ба дарёфти унвони қаҳрамонӣ даст ёфта буд. ёдовар мешавем ки Эмомалӣ Нуралӣ дуюмин нишони тиллоро дар таърихи ҷудои Тоҷикистон аз рақобатҳои Гранд-слам ба даст овард. аввалин тиллоро аз чунин мусобиқоти сатҳи баланд Темур Раҳимов барои ҷудои тоҷик оварда буд. баъд аз Эмомалӣ Нуралӣ Сомон Маҳмадбеков дар ҳамин мусобиқа ба гирифтани зинаи сеюми ифтихорӣ даст ёфт. формула 55 дар мавсими ҷории футбол сарпарасти расмии бошгоҳи шаҳри Хуҷанд гардид. клуби футболи Хуҷанд ва аввалин ширкати миллии букмекерии формула 55 шартномаи ҳамкориро ба имзо расониданд ва ҳамакнун дар мавсими ҷадиди футбол формула 55 шарики расмии дастаи футболи Хуҷанд дар мусобиқоти лигаи олӣ ва байналмилалӣ дониста мешавад. ҳамзамон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол миёни беҳтарин дастаҳои мардона ва занона барои дарёфти ҷоми формула 55 баргузор гардид.
дар ин мусобиқа 12 даста миёни мардон ва 5 даста миёни бонувон байни ҳам мубориза бурданд. Дар ниҳоят донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия миёни мардон барандаи ҷоми Формула 55 оид ба волейбол дар соли 2023 гардид. миёни бонувон бошад дастаи мактаби варзишии шаҳри Душанбе мақоми аввалро ишғол намуд ва ҳамаи ғолибон медал, ифтихорнома, тӯҳфаҳои пулию молӣ тақдим карда шуд. Мы очень благодарны организаторам Формула 55, так как они устроили нам очень красивые и, так можно сказать, крутые игры, поэтому мы благодарны. кӯмаки башардӯстонаи Криштиану Роналду ба зарардидагони зилзилаи кишварҳои Туркия ва Сурия. Криштиану Роналду осебдидагони заминларзаро дар Туркия ва Сурия танҳо нагузошт. ҳамлагари дастаи Ал-Наср як ҳавопайморо бо кӯмаки башардӯстона ба зарардидагон фиристод. ёдовар мешавем ки заминларза як моҳ пеш рух дод. дар натиҷаи ин зилзила дар Туркия 45968 нафар ва дар Сурия 8476 нафар ҳалок шуданд. ҳамзамон як амали дигари Роналду ки писарбачаи ятиммонда аз кишвари Сурияро ба меҳмонӣ қабул кард, мухлисони футболро ба ваҳҷ овард. писарбачаи хурдсол ки ҳамеша орзуи дидани Роналдуро мекард, футболбози португалӣ ин пешниҳодро рад накарду ҳарду вохӯрданд ва албатта ки Роналду орзуи писарбачаи ятиммондаро амалӣ гардонид. Офарин Роналду, ту на танҳо дар майдон, балки берун аз он ҳам беҳтаринӣ. дастаҳои арабӣ ситораҳои намоёнтарини футболи ҷаҳониро ба чемпионати худ ҷалб мекунанд. акнун баъд аз омадани Роналду, Мессиро низ ба чемпионати Арабистони Саудӣ овардан мехоҳанд. дастаи Ал-Иттиҳоди Арабистони Саудӣ ба ҳамлагари аргентинии дастаи Пари Сен-Жермен Лионел Месси шартномаи калон пешниҳод кардааст. ба иттилои сарчашмаҳои хабарӣ, бошгоҳи Арабистони Саудӣ ба наздикони аргентинии 35-сола тамос гирифта барои ҳар мавсиме ки дар даста мегузаронад 94 миллион доллар шартнома пешниҳод кардааст. қаблан хабар дода шуда буд ки Месси ҳоло ҳам мехоҳад корномаашро дар Аврупо идома диҳад ва пешниҳоди MLS ва дигар дастаҳои арабиро рад кардааст. на танҳо Месси, дастаҳои арабӣ мехоҳанд ки Рамос, Модрич ва дигар ситораҳо дар чемпионати кишварашон баромад намояд. Реал Мадрид бо намояндагони Эден Азар мулоқот анҷом дода тақдири ояндаи ӯро баррасӣ мекунанд. клуб чунин мешуморад ки беҳтар аст ки футболбоз тобистон дастаро тарк кунад. Азар танҳо дар сурати рафтани сармураббӣ Карло Анчелоти метавонад ба ҳайати асосӣ барбигардад, зеро таҳти роҳбарии мутахассиси итолиёвӣ ӯ қариб ки дар майдон ҳунарнамоӣ намекунад ва футболбози 32-сола дар тӯли мавсим танҳо 3 маротиба вориди майдон шудааст. Азар ки як замон ситораи асосии Премер-лигаи Англия буд, аз дастаи Челси бо арзиши 115 миллион евро соли 2019 ба Реал Мадрид гузашт. аз он вақте ки дастаашро иваз карду ва Испания омад, 18 маротиба осеб гирифту дигар коре аз дасташ наомад. чӣ фикр доред? Азар дар Реал бимонад ё биравад? Неймари бечора тақдир надорад. Бозам осеб гирифт ва бозам мавсим барои ӯ пеш аз муҳлат ба анҷом расид. ҳамлагари бразилии ПСЖ Неймар бар асари ҷароҳати пояш то охири мавсим вориди майдон шуда наметавонад. ин ҳам дар ҳоле аст ки дастааш бар муқобили дастаи Бавария як бозии эҳсосӣ ва ҳасосро бояд анҷом бидиҳад ки Неймар дар он ҷо муҳим ва бозингари калидӣ дониста мешуд. пас аз осеби гирифтааш рӯзи 20 феврал кормандони тиби ПСЖ тавсия медиҳанд ки футболбоз ҳатман ки ҷарроҳӣ кунад. ҳамин тариқ ҳамлагари 31-сола на танҳо бозии ҷавобиро бар муқобили Бавария анҷом намедиҳад, балки дар тӯли мавсим ба дастаи парижӣ дигар кӯмак кардан наметавонад. ҳоло он ки Неймар мавсимро бисёрам хуб шурӯъ намуда буд, футболбози 31-сола дар 20 бозии Лигаи Якум ба задани 13 гол ва 11 партофти головар мушарраф шуда буд. Карло Анчелоти метавонад тарки Реал Мадрид бикунад, зеро аз ибтидо чунин шарт барои ӯ гузошта шуда буд ки агар дар мавсим ҷоизаеро ба даст наорад, метавонад мутахассис тарки даста бикунад. агар Реал Мадрид дар мавсими имсола соҳиби ҷоизае нашавад, Карло Анчелоти дастаро тарк хоҳад кард.
тобистони соли гузашта мураббии бошгоҳи шаҳри Мадрид гуфта буд ки барояш футболбозони нав дар мавқеъҳои гуногун лозим аст, аммо Реал ба ӯ таваҷҷӯҳ накарда буд. Анчелоти медонад ки агар клуб дар ин мавсим ҷоиза нагирад, аниқ аст ки вазифаро аз дасти ӯ мегиранд. Реал Мадрид дар бозӣ барои суперҷоми Испания аз Барселона шикаст хӯрд ва дар нахустин даври нимниҳоии ҷоми Испания ҳам аз каталониҳо бо ҳисоби 1-0 ноком гардид. Ягона кори хуби анҷомдодаи Карло Анчелоти феълан ин ғалаба бар Ливерпул дар бозии аввали марҳилаи ҳаштагниҳоии Лигаи Чемпионҳо бо ҳисоби 5-2 мебошад. Аммо Ливерпул баъд аз ғалаба бар Манчестер Юнайтед метавонад ба Реал низ пирӯз бишавад. шармандагӣ дар Энфилд чӣ гуна Манчестер Юнайтед аз Ливерпул 7 гол хӯрд, касе намедонад ва ин нишон дод дар 92 соли охир бори аввал аст ба қайд гирифта мешавад. Ливерпул дар майдони худ бо ҳисоби бузурги 7-0 Манчестер Юнайтедро торумор кард. мухлисон шоҳиди вохӯрии ҷолибу ҳангомавие шуданд. бошгоҳи Манчестер Юнайтед ки дар бозиҳои охири худ дар Премер Лига натиҷаҳои назаррас дошт, ба таври ҳангомавӣ аз тими Ливерпул бо ҳисоби бузурги 7-0 шикаст хӯрд. 92 сол мешавад ки дастаи Манчестер Юнайтед бо чунин ҳисоби бузург мағлуб нашуда буд. ҳамлагари мисрӣ Муҳаммад Салоҳ баъд аз он ки дублро бар дарвозаи Манчестер Юнайтед ба қайд гирифт, ба феҳристи беҳтарин ҳамлагарони Ливерпул дар Премер Лигаи Англия баромад. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба як иқдоми ширкати Формула 55. шумо метавонед рақобати Фаридун Одилов ва ҳарифашро пешгӯӣ кунед ва соҳиби тӯҳфа бишавед. шарт чунин аст: аввал дар YouTube канали Формула 55 обуна мешавед, баъдан пешгӯӣ мекунед ки Фаридун Одилов ё рақибаш ғалаба мекунад ва дар кадом раунд ё бо чӣ гуна усул. хоса фикр кунед ва пешниҳоди худро нависед ки дар охир ба ғолибон тӯҳфаҳои хотиравии брендӣ аз номи Формула 55 тақдим мешавад. бо ҳамин тамом то барномаҳои навбатӣ сарбаланду муваффақ бошед. хайр. Формула 55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать.